салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва боз мо бо шумо ҳастем. Канали Шермардон имрӯз боша беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. пеш аз он видеоро оғоз намоем, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, дар видео лайк монед ва мо боша беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо мекунем. АБДУСАМАД САНГОВ бо тахалуси Санг рекордаш 17-3-0 бо варзишгари украини Роман Огулчанский рекордаш 9-3-0 дар вазни 66 кг 18 декабр дар турнири СА 116 мубориза хоҳад бурд. ҷои баргузори ин турнир то ҳол аник нест ва мо ба варзишгари точик мувафакиятро таммано мекунем ва умедворем ки дар ин мусобика даст боло хоҳад шуд. Дана Уайт роҳбари UFC эҳтимол аст ки пул пешниҳод кунад. ҳоло рақиби худро ба ҳайрат овардан душвор аст, гуфт Нурмагомедов дар як нишасти матбуотӣ. дар саволи шояд ки рақиби навбатии ӯ метавонад ғолиби ҷанги байни Конор Макгрегор ва Ҷастин Паре бошад, Хабиб чунин посух дод: ҳарду чемпион буданд, ҳарду ба ман таслим шуданд, ҳардуяшонро буғӣ карда ғолиб шудам. барои ман интерес не бо онҳо мубориза бурдан, аз паси онҳо давидан барои ман низ неинтерес нааст. Асп то оне ки хар ғолиб нашавад намедавад. ин гуна зарбулмасали аварӣ аст, гуфт Хабиб. агар онҳо $100 миллион пешниҳод кунанд, розӣ нашудан аллакай мушкил аст, гуфт Хабиб Нурмагомедов ва боиси хандаи тамошобинон шуд. охирон бой бо иштироки Нурмагомедов шави 25 октябр дар Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор шуд ки дар он Ҷастин Гейҷи амрикоиро мағлуб кард ва бори дигар камарбанди қаҳрамонии сабуки UFC-ро ҳифз кард. дар охири он ҷанг Хабиб Нурмагомедов ба истеъфо рафтанашро эълон кард. Нурмагомедов дар санъати муҳорибаҳои омехта муборизаи мағлубнашаванда боқӣ мемонад. вай дар 29 мубориза 29 ғалаба дорад ва аз он 13тааш дар UFC мебошад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеоҳои навбатӣ.